тоҷикистон қодир аст 50 миллион нафарро бо ғизо таъмин кунад. сокинони осиёи миёна дар ҷанги хориҷӣ. қирғизистон: Алмазбек Атамбоев дар озодӣ. раиси кумитаи давлатии заминсозӣ ва геодезӣ Ориф Хоҷазода рӯзи 15 феврал зимни нишасти хабарӣ гуфт, тоҷикистон имкони таъмини аҳолии 50 миллион нафарро дорад ва гуфтаи мансабдор барои ин ҳама хоҷагиҳо аз ҷумла деҳқонон, кооперативҳо ва соҳибони заминҳои назди ҳавлигӣ бояд муносибати худро нисбати замин тағйир диҳанд. масалан, ҳудудҳои истифоданашуда ба муомилот баргардонида шаванд, технологияҳои муосир ва обёрии қатрагӣ ҷорӣ карда шаванд. Хоҷазода хоҷагиҳои ноҳияи Рӯйдакӣ ва Истаравшанро мисол овард. оби боронро дар зарфҳо ҷамъ карда дар тобистон дар боғҳои худ истифода мебаранд, ки дар натиҷа ҳар як ҳавлӣ ҳамеша помидору бодиринг, картошка, кабудӣ ва дигар маҳсулоти зарурии худро дорад, гуфт ӯ. ин изҳорот дар навбати худ миёни корбарони бахши тоҷикии шабакаҳои иҷтимоӣ сару садоеро ба бор овард. масалан, дар шабакаи иҷтимоии Инстаграм корбарон шарҳҳои зеринро гузоштанд. мехоҳем марҳила ба марҳила аз рӯи нақши куллии шаҳри Душанбе мо ин амалӣ мекунем. тобутҳо бо ҷасади ду сокини маҳаллӣ ки дар ҷанги Украина кушта шуданд ба ноҳияи Булунгури вилояти Самарқанд оварда шуд. хабар медиҳад Озодлик. ба гуфтаи наздикон, Бобур Абдумуминови 26 сола ва Шаҳрёр Ҷалолови 24 сола барои меҳнаткунӣ ба Русия рафта буданд, ки ҳарду ба кадом сабабе ба зиндон афтоданд ва дар он ҷо адои ҷазо мекарданд. Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. пас аз он ки дар моҳи сентябри соли 2022 режими Кремл қисман сафарбаркунӣ эълон кард, дар расонаҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ дар бораи ҷалби муҳоҷирон аз ҷумла маҷбурӣ аз кишварҳои Осиёи марказӣ ба сафи артиши Русия барои фиристодан ба сафи аввали фронт нашрияҳо пайдо шуданд. ҳамин тавр рӯзи 15 октябр дар як тамрингоҳи вилояти Белгород ду сарбоз ба сӯи дигар низомиён оташ кушоданд, ки дар натиҷа ду ҳамлагар ва дасти кам 11 нафари дигар кушта шуданд. яке аз ҳамлагарон Эҳсон Аминзода, зодаи 24 солаи Тоҷикистон буд, ки дар яке аз тарабхонаҳои шаҳри Москва кор мекард ва тавре баъдан маълум шуд ҳангоми боздошти даъватшавандагон рост аз кӯча ба ҷанг фиристода шудааст. ҳамлагари дигар Меҳроб Раҳмонов низ шаҳрванди Тоҷикистон қабл аз даъват ба артиш дар колонияи ислоҳии вилояти Брянск адои ҷазо кардааст. ҳозир ғазаби рӯзҳо хеле зиёд аст нисбат ба шаҳрвандони Тоҷикистон. ба гуфтаи созмонҳои мудофии ҳуқуқи башар, дар чаҳорчӯби сафарбаршавӣ дар Русия ҷалбкунандагон афроди кишварҳои Осиёи марказиро ҳадаф қарор медиҳанд. И потом оказываются завербованными. Валентина Чупик, мудири созмони ҳомии ҳуқуқи башари Тонг ҷаҳонӣ, мегӯяд, аз сеяки беш аз 500 муроҷиате ки ҳамарӯза аз муҳоҷирон ворид мешавад, ба ҷалби иҷборӣ марбут аст. ҳолатҳое ҳастанд ки муҳоҷирон дар маркази муҳоҷирати Сахароваи Москва бояд санади 40 саҳифаро имзо мекарданд, ки дар он шаҳодатномаи ҳарбӣ низ мавҷуд буд. дар мавридҳои дигар ба афроди аз Осиёи марказӣ ки шаҳрвандии Русия ва ҳатто иҷозаи иқомат надоштанд, даъватнома дода мешавад. дар Русия ҳоло ҳама чиз мумкин аст, мегӯяд Чупик ба расонаи «Настоящее время». ҳолатҳое ҳастанд ки муҳоҷиронро дар кӯча полис ё горди миллӣ боздошт карда латукӯб мекунанд, дар узвҳои таносул қувваи барқ мемонанд ва маҷбур мекунанд ки ба артиш раванд. албатта онҳо маҷбур мешаванд то сабти ном кунанд. танҳо дар 2 моҳи ахир ҷасади беш аз 10 нафари кушташудагон дар ҷанги Украина ба Тоҷикистон интиқол дода шудааст. ба назари сиёсатшинос Тимур Усмонов, мақомоти кишварҳои Осиёи марказӣ наметавонанд дар ин бора изҳороти баланди алайҳи Русия арз кунанд, зеро равобити ҳар як кишвари иттиҳоди давлатҳои мустақил бо Русия дӯстона ва иттифоқӣ маҳсуб мешавад. сиёсатшиноси дигар Нуруддин Худоёров бар ин назар аст, ки шояд ҳукуматҳои кишварҳои Осиёи марказӣ метавонанд бозгашти оммавии шаҳрвандони худро ташкил кунанд, аммо ин боиси ташаннуҷи иҷтимоӣ дар ин кишварҳо ба далели камбуди ҷойи кор мешавад, ки аллакай мавқеи худи онҳоро зери хатар мегузорад.
Ты для чего сюда приехал, я еще раз сказал? Воровать? Работай, пожалуйста. Работать приехал. Собирайся, он сейчас в военкомат, понял? Я просто здесь стою и говорит, военкомат служит. Я вам так скажу, что... рӯзи 14 феврал президенти собиқи қирғизистон Алмазбек Атамбоев аз муассисаи ислоҳии рақами 27 раҳо шуд. як рӯз қабл ҳайати додгоҳи олии ҳукми Атамбоевро дар мавриди раҳоӣ намудани ҷиноятпешаи бонуфуз Азиз Батукаев аз зиндон бекор кард. додраси додгоҳи ноҳияи Первомайски шаҳри Бишкек худи ҳамон рӯз ҳукм кард ки ба Атамбоев иҷоза дода шавад то барои табобат аз Қирғизистон ба хориҷа сафар кунад. раис ҷумҳурии собиқ аллакай бо ҳамроҳии писари хурдиаш Қодир барои табобат ба Испания парвоз кардааст. хабар медиҳад Кактус Медиа. албатта чунин ҳодиса дар ҷомеа якранг пазируфта нашуд ва баъзе саволҳоро ба миён овард. Мына 3 tilda сөйлөйт, англисча, орусча, қырғыз. нозирон бар он ақиданд ки ин тасмими сиёсӣ аст ва бархе дахолати аз берун бударо низ истисно намекунанд. сиёсатшинос оид ба Осиёи Марказӣ Аркадий Дубнов дар ҷараёни барномаи «Живой гвоздь» дар бораи раҳоии раис ҷумҳури пешин Алмазбек Атамбоев изҳори назар кард. В Москве называют другом любого лидера стран СНГ, который относительно надежно контролирует ситуацию в этой стране. Да, как только он перестает ее контролировать, он перестает быть другом. У него были достаточно хорошие отношения, особенно с Москвой, с Путиным, потому что именно Атамбаев в начале своего президента выполнил обещание киргизских властей о выводе американской базы МОНАС в Бишкеке, то, чего отказывался или не выполнял обещание предыдущий президент Курбанбек Бакиев, за что поплатился своим президентством в 2010 году и так далее. Атамбаев был сообразительнее. Он сделал это быстро. Поэтому у него становились достаточно надежные отношения с Москвой. Вот. Но это киргизская политика. Там все друг другу обязаны. Все президенты обязаны, так сказать, различным клановым лидерам. Да, и здесь Атамбаев, наверное, для нынешнего президента Жапарова будет очень выгодным. Освобождение его будет достаточно выгодным с точки зрения внутреннеполитического расклада. Да? У Атамбаева очень много сторонников. Он по-прежнему харизматичен, а Жапаров тоже харизматичен, но у него сегодня есть проблемы, так сказать, связанные там с реальным положением вещей на границе с тем же Таджикистаном, либо внутренней, так сказать, политической расстановки. Так что это, в общем, такое, я бы сказал, политически персональное дело, и именно только в Киргизии оно возможно. Я не думаю, что это было желание, в первую очередь, Москвы. Не думаю. В Москве сейчас Атамбаев мало интересен. Ей гораздо более интересна стабильность Киргизии, которая может быть обеспечена тем, что Жапаров получает очки.